пешами фолбино ҷодугаро шӯшкуно ягон ҷо наравед ба хотире ки мақсад зиндагӣ маҷбур мекуна ҳама ё ба хотири мақсад пулкоркунияй. Кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе фолбинеро дастгир намуданд ки мушоҳидаи амалҳои фолбин ва боварҳои шаҳрвандон ба ӯ боиси ҳайрат аст. Пайравони амалҳои хурофотӣ барои гарм нигоҳ доштани бозори соҳирон ва ба доми фиреб гирифтор намудани шаҳрвандон аз тамоми усулҳо, мутаассифона ҳатто аз оятҳои Қуръони Карим ва боварҳои динии шаҳрвандон сӯистифода мекунанд. Шаҳрванд Чилаева Гуландом, сокини 50-солаи ноҳияи Фархор, манзили истиқоматиеро дар шаҳри Душанбе ба иҷора гирифта, худро дар байни шаҳрвандон шахси фолбину ҷодубарор муаррифӣ сохта, ба таври пинҳонӣ ба фолбинию ҷодугарӣ машғул шудааст. Санҷишҳои мақомоти милитсияи пойтахт бори дигар собит намуд ки ягон нафар фолбину ҷодугар аз аҳкоми дин зарраи маълумоти кофӣ надоранд. Мутаассифона баъзе аз шаҳрвандони зудбовар низ ба суханони соҳирон эътимод баста аз онҳо дармони дард меҷӯянд ки воқеан боиси таассуф аст. Тафтишоти пешакӣ муайян намуд ки Чилаева Гуландом аз соли 2017 инҷониб ин амали нангинро пешаи худ намудааст. гарм намудани муносибати зану шавҳар, сабук намудани ҳолати равонӣ, кушоиши кору пешрафти тиҷорат ваъдаҳоянд ки Чилаева ба шаҳрвандон дода бо ин роҳ бозори худро гарм нигоҳ медошт. шумораи зиёди қулфу калид, ришта, лухтакҳои гуногун, шамъи сурх ва ҳатто занҷир аз манзили истиқоматӣ номбурда дарёфту мусодира карда шуданд ки воқеан собитгари сатҳи баланди хурофоту мардумфиребист. одамои бастагӣ ин занҷир барои бастагиёра вақте дар миёни одам мебандӣ чорқулфатӣ ҳуй мекунӣ ҳамун раҳи бастагӣ ҳам одами зот ҳуй мешава. одамое ки дар раҳи дуран худшон нестанд мақсад ҳамира кушоиши кори ҳамёра ма ҳам хел хонда мисол нами хел хонда ягон соҳибаш ҳаста ҳамун одам худаш нестай ҳамун одаме ки ман кушоиш мекунам нест ҳамира кушоиш байни мисол зану шавҳар кушоишай ин шав арӯсе ки бастагиай ҳамёра мегирам дар ин туғри мекунам ба ӯ мебандам ҳуй мекунам. боиси таассуф аст ки шумораи зиёди шаҳрвандон ба суханони бардурӯғи Чилаева Гуландом бовар намуда барои рушди тиҷорат ва кушоиши кору пешрафти рӯзгор ба ӯ муроҷиат намуданд. дар натиҷаи санҷиш аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ 14 нафар шаҳрвандоне ки ба назди номбурда рафтанд ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оварда шуда ба онҳо суҳбатҳои профилактикӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуданд. ҳақиқатан пешами апаи Гуландом рафтагим дубор риштаи кушоиш кор кардем Москва рафт. ҳамин одам мара ваъда дод ки биё як об метиҳамта кушоиш меша ҳам муомила кати шавҳарат нағз мешавад. ман пеш рафтам барои тавбат барои дилма барош 3 бор рафтум ки дилма бардошт. панаи 28 май ман апаи Гуландом занг задам я ҳамсоям таксия додагӣ буд ки хеле дам мекунам кушоиш мекунам хеле мана дам кад ростигам овда камтар чой қоғда мана дам дохт. дар асл амалҳои фолбинҳо таъсире ба инсон ва кору фаъолияти шаҳрвандон расонида наметавонад. худи фолбино низ инро тасдиқ намуда сабаби аслии машғул шудан ба фолбиниро ба даст овардани маблағи муфт мешуморанд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати Чилаева Гуландом бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. бори дигар шаҳрвандон таъкид карда мешаванд ки аз рафтан ба назди фолбинон қатъиян худдорӣ намоянд.